салому даруд тақдими шумо бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон ба озмоишгоҳи барномаи таҷриба хуш омадед. Ҳамин тавра ҳам ҳаст. барномаи таҷриба аст меҳмони ҳузури шумо ва имрӯз ман беназир тасмим гирифтам ба мисли ҳар вақта ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолибро нишон бидиҳам. бинандаҳои азиз, дар ҳар як барномаи таҷриба ман кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳоеро нишон бидиҳам ки осон ва сода бошанд, то ки шумо ҳамаи онҳоро иҷро кунед. бештар таҷрибаҳои физикӣ осонтар мебошанд. барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки бештар ба шумо таҷрибаҳои физикиро нишон бидиҳам, то ки ҳамаи шумо тавонед онҳоро ҳатто мустақилона иҷро кунед. таҷрибае ки ман имрӯз ба шумо нишон медиҳам, тавре ки гуфтам, як таҷрибаи хеле ҷолиб ва шавқовар мебошад ки шумо метавонед онро мустақилона иҷро кунед. акнун биёед бисёр мунтазир намешавем ва бо маводи таҷриба шинос мешавем. дар ин таҷриба ба мо лозим аст об, картошка, намак ва як зарф. ана аз ҳамин мавод мо таҷриба иҷро мекунем. шумо аллакай мушоҳида кардед ки ин маводро мо метавонем дар ошхонаи худ пайдо кунем. барои ҳамин ман умедворам ки шумо ин таҷрибаро иҷро мекунед, зеро як таҷрибаи хеле ҷолиб ва осон мебошад. биёед акнун шурӯъ мекунем. дар аввал мо зарфро мегирем ва ба он об мерезем. ана ҳамин қадараш кофист. дар ин таҷриба мо ҷои гирифтани картошкаро дар дохили об мушоҳида мекунем. акнун картошкаро мегирем ва ба дохили об меандозем. ба дохили об меандозем ва мебинем ки ба зери об меравад ва ё дар болои об ҷойгир мешавад. мо мебинем ки картошка ба зери об рафт. биёед як бори дигар картошкаро як бори дигар гирифта ба об меандозем. ва боз картошка ба зери об меравад. мо бояд коре кунем ки картошка дар болои об ҷойгир шавад. вале чӣ тавр мо ин корро метавонем бикунем? бубинед он қадаре ки ман картошкаро дар боло нигоҳ медорам, вале боз вай ба зери об меравад. биёед таҷрибаро иҷро мекунем ва мефаҳмем ки бо чӣ мо метавонем коре кунем ки картошка ба болои об барояд. дар ин кор ба мо намак лозим мешавад. намакро мегирем ва ба об мерезем. картошкаро дар аввал аз об мегирем. намакро гирифта чанд қошуқ намак илова мекунем. онро хуб омехта мекунем. бинандаҳои азиз, хубтар аст ки шумо аз оби гармтар истифода баред, зеро намак дар оби гарм зудтар ҳал мешавад. мо намакро ба об илова кардем. акнун онро бо об омехта мекунем. биёед як бори дигар картошкаро ба намакоб меандозем ва мебинем ки картошка ба зери об меравад ва ё дар болои об ҷойгир мешавад. акнун картошкаро ба намакоб меандозем. бубинед бинандаҳои азиз, дар намакоб картошка дар болои об мемонад. биёед акнун онро ба поён тела медиҳем. ки ба поён меравад ё не? бубинед бинандаҳои азиз, чӣ қадаре ки мо онро ба зери зарф тела медиҳем, вале боз картошка ба боло мебарояд. дидед бинандаҳои
Бинандаҳои азиз, танҳо бо намак мо тавонистем картошкае ки дар оби соф дар зери об мемонд, мо тавонистем бо намак коре кунем ки вай ба боло барояд. Вале тамошобинони азиз, шумо мумкин фикр мекунед ки дар пӯсти картошка чизе аст ки намегузорад ки вай ба зери об равад. Биёед акнун бо картошкае ки мо аз пӯсташ ҷудо кардем ин таҷрибаро иҷро мекунем ва мебинем ки вай ба зери зард меравад ё ба болои об мебарояд. ин картошкаро ман пештар аз пӯсташ ҷудо кардам. Акнун онро ба об мегузорем. бубинед, картошкаи аз пӯст ҷудо карда шуда низ дар болои об ҷойгир аст. биёед онро ба зери зард тела медиҳем. чӣ қадаре ки мо онро ба поён тела медиҳем, вале картошка боз ба боло мебарояд. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. танҳо бо намак, об ва картошка мо тавонистем як таҷрибаи хеле шавқоварро иҷро кунем. ҳамчунин мо аз маводи дастрасе ки дар ошхонаи ҳамаи мо вуҷуд дорад тавонистем як таҷрибаи хеле шавқоварро иҷро кунем. бинандаҳои азиз, таҷрибаро анҷом додем, аммо мо бояд сабаби ин таҷрибаро донем. барои чӣ бо намак картошка ба болои об мебарояд, ҳозир мефаҳмем. бо диққат бошед. дар аввал вақте ки картошкаро ба оби соф меандозем, картошка ба зери об меравад. зеро зичии картошка аз зичии оби соф зиёдтар аст. вале вақте ки мо ба об намак меандозем, ин вазъиятро баръакс мегардонад. яъне зичии намакоб аз зичии картошка зиёдтар мешавад ва онро ба боло тела медиҳад. барои ҳамин картошка ба болои об мебарояд. ин таҷрибаро мо метавонем бо дигар маҳсулотҳо низ иҷро намоем. зеро агар зичии онҳо аз оби соф зиёдтар бошад, аз намакоб камтар аст ва онҳо ба болои об мебароянд. ана сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. шумо метавонед ин таҷрибаи сода ва хеле шавқоварро аввал худ иҷро кунед ва баъд онро ба дӯстону рафиқонатон ва ҳатто муаллимонатон нишон бидиҳед. онҳо хеле хурсанд мешаванд ки шумо таҷрибаҳоро иҷро мекунед, зеро иҷрои таҷрибаҳо дониши шуморо комилтар месозад ва завқу шавқи шуморо ба омӯхтани илмҳои дақиқ бештар мекунад. акнун ман низ бо шумо хайру хуш мекунам. то барномаи дигари таҷриба хуш бошед.